саҳеҳ будани ҳадиси ҳусайн аз ман аст ва ман аз ҳусайнам савол дар донишгоҳам аз назди хонаи кӯчаке гузар кардам ки дар он назари исломӣ меафтод ман таълим гирифтаам ки ба навиштаҷоти часпондашуда ва китобҳо аҳамияти зиёд диҳам боре навиштаҷотеро дар хонаи кӯчаке ёфтам ба назарам исломӣ метофт вале дар охир фаҳмидам ки аҳмадӣ будаст ман аз назди чизе ба номи сақалайн гузар кардам аммо ман оиди ин гуна гурӯҳ боре ҳам нашунидам онҳо кистанд онҳо матни зеринро нашр намуданд ҳусайн аз ман аст ва ман аз ҳусайнам ин ҳадисро якчанд имомон ба монанди ибни ҳамбал ва табаронӣ ривоят карданд оё ин ҳадис саҳиҳ аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор ҳадиси мазкурро имомтирмизӣ ибни моҷа ва имом аҳмад аз яъло ибни мурра рил анҳ ривоят карданд ки гуфт расулуло с всм фармуданд ҳусайн аз ман аст ва ман аз ҳусайнам аллоҳ дӯст дорад ҳар касеро ки ҳусайнро дӯст дошта бошад ҳусайн наберае аз наберагон аст ин ҳадисро имомтирмизӣ ҳадиси ҳасан донистанд ин ҳадис бар фазилати ҳусайн рзил анҳ далолат мекунад алснна ҳусайнро дӯст медоранд ва ӯро иззату эҳтиром менамоянд ва бо ӯ дӯстию муволот мекунанд ва шаҳодат медиҳанд ки ӯ аз аҳли ҷаннат аст лекин онҳо дар ҳаққи ӯ ғулув намекунанд аз ҳад намегузаронанд чӣ тавре ки шиаёну рофизиён мекунанд онҳо яъне аҳлисуннат ӯро ба ҷои аллоҳ таъоло намехонанд ва ҳусайнро маъсум яъне бегуноҳу бехато намеҳисобанд ва намегӯянд ки ӯ ғайбро медонад ва саҳобагони паёмбар с всм ро бад намебинанд ва ҳеҷ яке аз онҳоро кофир намешуморанд ва абубакр умар оиша рил нҳо ва дигар саҳобагонро таънаву сарзаниш намекунанд мо метарсем ки гурӯҳи сақалайн гурӯҳи шиа бошад аз ин хотир аз ин гурӯҳ барҳазар бош ва ба роҳи аҳлисуннат ва ҷамоат побанд бош аз олло тавфиқу комёбӣ ва росткориро барои мо ва барои ту хоҳонем аллоҳ таоло донотар аст